салом алейкум бинандаои азиз, иди ваҳдати миллиро ба ҳамагон табрик мегӯям. Арафаи ҷашни иди саиди қурбон ба ҳамагон муборак бошад. пеш аз оне ки ба мавзӯи имрӯза бигзарем, аз тамошобинони худ бисёр хоҳиш мекардам ки видеои мазкурро ба дигарон низ падилитса кунанд ва лайкро зер бикунанд ки то дигарон низ аз ин хабарҳо воқиф бошанд ва хабардор бошанд. пешакӣ миннатдории худро ба ҳар яки шумо баён мекунам. санаи 25 июни соли 2023 дар Федератсияи Россия ҷараёни амалиёти нелегал 2023 ба охир расид ва дар натиҷаи он шаҳрвандои хориҷии зиёде ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ будубош ва фаъолияти меҳнатӣ мекунанд ба тариқи судӣ ихроҷи маъмурӣ гардиданд, яъне административное выдворение гардиданд. амалиёти мазкур дар ҳамбастагӣ ва бо мувофиқа бо дигар давлатҳои иштирокчии созмони ОДКБ баргузор гардида, ҳамчунин дар ин рӯзҳо низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ин гуна амалиёти нелегал 2023 ба анҷом расид. то ҳол шумораи аниқ ва шумораи хотимавии оне ки чӣ қадар нафар шаҳрвандои хориҷӣ аз Федератсияи Россия ихроҷ карда шудаанд, вазорати умури дохилаи Федератсияи Россия алон хабар надодааст, лекин ба гумон меравад ки шумораи ин нафарон аз 3 то 5 ҳазор нафар ҳаст. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо ин кам кардани шумораи шаҳрвандои хориҷие ки ба тариқи ғайриқонунӣ дар Федератсияи Россия будубош мекунанд мебошад. яъне ин кам кардани хавфи иқтисодӣ ва хавфи бехатарӣ дар Федератсияи Россия ба назар гирифта шудааст. ҷараёни амалиёти нелегал дар саросари кишвар, дар саросари шаҳрҳои Федератсияи Россия, рейдҳои махсусан калон ба корхонаҳо, ба майдончаҳои сохтмонӣ ва дигар маҳалҳои зисте ки дар он муҳоҷирон ва шаҳрвандои хориҷӣ афзалият доранд, ба он ҷо рейдҳои махсус гузаронида мешаванд ва дар натиҷа он шаҳрвандое ки ҳуҷҷатҳои дахлдор оиди будубоши худро надоранд, ба тариқи маҷбурӣ аз Федератсияи Россия выдворение, депортация карда мешаванд. ин амалиёт марҳилаи аввал мебошад ва то 25 июни соли 2023 давом дод. марҳилаи дуюми он аз 8 то 16 октябр мешавад ва чунин рейдҳо боз зиёд мешаванд. барои ҳамин бинандаҳои муҳтарам, муҳоҷирони азиз, агар шумо ҳуҷҷатҳои дахлдорро надошта бошед, зимни баргузор гардидани чунин амалиётҳо аз баромадан ба кор худдорӣ намонед. ақаллан аз ҳамин 8 октябр то ба 16 октябр ба кор баромадан ё ки эҳтиётро аз даст надиҳед, чун бисёр хавфи зиёд ва калон дар он аст ки шуморо дастгир карда аз Федератсияи Россия ихроҷ мекунанд. ҳолатҳое ҳам вохӯрда шуд ки шаҳрванди хориҷӣ, махсусан шаҳрванди Тоҷикистон ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои дахлдорро дар дасти худ дорад, яъне патент ва регистратсияро дораду, лекин ба ин нигоҳ накарда ҳам аз Федератсияи Россия выдворение гардид. инҳо имконият доранд ки ба тариқи суди апеллясионӣ ё ба тариқи суди кассатсионӣ қарори марҳилаи суди марҳилаи якумро дар бораи выдворениашонро бекор кунанд. барои ҳамин бинандаҳои азиз, аз ҳамон нафароне ки бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ гардиданду бо тариқи судӣ выдворение шудаанд, эҳтиромона хоҳиш мекардам ки роҳҳои бекор кардани онро ба тариқи қонунӣ бинанд.
ин ягона роҳ аст. Агар шумо хоҳед ки пеш аз муҳлат ба Федератсияи Россия дубора баргардед, роҳҳои қонунии онро баррасӣ кунед. бо иваз кардани ному насаб, бо убур кардани сарҳади Федератсияи Россия ба тариқи сарҳади Беларусия ин корҳо ғайриимкон мебошанд ва ҷавобгарии ҷиноятӣ доранд. ҳамагон саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.